кишоварзони шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар самти таъмини амнияти ғизоии аҳолии мамлакат ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, саҳми басо назаррас доранд. ин мавсим дар ҳудуди вилоят дар майдони зиёда аз 105 000 гектар ғалладонагӣ кишт гардидааст ки аз ин 19 658 гектарашро заминҳои ғалазори ноҳияи Данғара ташкил медиҳанд. дар ҷамоати деҳоти Себистон аз майдони умумии 34 000 гектар 2206 гектараш заминҳои киштшавандаи лалмӣ буда мавриди истифодаи 210 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ қарор дорад ки аксарияташон хоҷагиҳои ғаллакор мебошанд. айни замон дар майдонҳои васеъ ин деҳоти доманакӯ ҷамъоварии ҳосили ғалладонагиҳо ба таври муташаккилона ҷараён дорад. бинобар сабаби мусоид серборон омадан ҳосили ғалламона нақд шуда, алафҳои табиӣ ва нақд шудагӣ ҳама ба ҷамъоварии ҳосил як даста ҷамъона сар кардем ки дар ин майдонои мо 8 камбои ғалладарав кор кардем, 5 тракторҳои фрезанӣ кор карда ҳосилро ҷамъ кардем. дар якҷоягӣ ситодот ташкил кардем, ҳамин дарави ғалларо сари вақт беталаф ҷамъоварӣ кардем. майдони 1974 гектарда ғаллагӣ ҷаву гандум киш кардем. хеле ки мебинем ҷамъовари ҳосилмон бо суръат идома дорад. зиёда аз 1200 гектар замина мо то ҳамин рӯз ҷамъбаст кардем. дар заминҳои мо гарчанде лалма бошад, худои таборакатаоло чунон ҳосил додагиа ки заминҳои ғалламонам, заминҳои алафҷомонам на балки худи ҷамоат, балки мо метавонем шаҳри Норак дигар ноҳияро ба ғаллаву ба алаф таъмин кунем. деҳқонон мегӯянд ки яке аз омилҳои баландҳосилӣ ин интихоби тухми хушсифат низ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ барои ноил шудан ба натиҷаҳои дилхоҳ хоҷагидорон дар баробари шудгори замин, додани нуриҳои минералӣ ва коркарди агротехникӣ инчунин аз навъҳои хушсифату минтақабоби тухмии гандум истифода мекунанд. агар дар заминҳои обӣ аз кишти асосӣ холӣ шуда кишти такрорӣ гузаронида шавад, заминҳои лалмии шудгор ва то давраи навбатии кишт омода карда мешавад. омили дигари хубтар намудани ҳосилнокӣ ин киштгардон мебошад ки ин усулро хоҷагиҳои деҳоти Себистон истифода мебаранд. барои киштгардон намудани замин ҳосилнокӣ хуб шудани заминҳо мо аллакай 50 гектар замини полезӣ кордем ки тарбуз, харбуз бо дар барои самаранок истифода бурдани заминҳо дар дуни заминҳои полезӣ мо лӯбиёдонагиҳо киш кардем ва кинҷит киш кардем ки таъмини узқавории мардум барҳам монда шудааст. оянда дар мо бо ҳамун заминҳои полезиро гашта бо ғалладонагӣ мекунем ки ҳар як гектар 35 то 40 сентиметр ҳосилро баланд барбарем. баъди мо ка гирифта пас мо заминҳоро ҳатман қулуқсуз мекунем, чунки мо агар қулуқсуз накунем сол дигара ғалла маҳсулоти чӣ наметиҳад, гандуми хуб наметиҳад. заминҳои мо лалма фақат ба тарафи киштгардон мо ҳосилнокиро зиёд карда метавонем. дар заминҳое ки ғалла шудааст мисол ҷав мекунем, загер мекунем, маҳзар мекунем, баъд палакӣ мекунем барои ҳосили зиёд шудан ва ҳам замина тоза кардани алафҳои бегона. агар мо киштгардон накунем, бинобар сабаби лазмӣ будан мо ҳосили дилхоҳ гирифта наметавонем. мисол хоҷагиҳое дорем ки 80 гектар 50 гектар замин доранд, як қисми ҳаминро полезӣ мекунанд, загер мекунанд ва дар оянда киштгардон мекунанд. дар ҷои ӯ мисол палаки чимон полезимон ғалла кишт мекунем, аҳамияти калон дорад, чунки ҳосилнокӣ баланд мешавад. дар вақте ман полезиро кишт кардем 3-4 бор шудгор мекунем, замин ҳам мулоим мешавад, ҳам замин ҳисоби дам гирифтагида мешавад. ҳосили фаровони ғалла ҳавасмандии кишоварзони деҳоти Себистонро барои сари вақту беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосил ва оянда таъмини истифодаи самараноки замин зиёд гардонидааст. дар баробари ғалладонагӣ ин деҳот яке аз таъминкунандагони асосии хоҷагиҳо бо хӯроки чорво ба ҳисоб меравад. хӯроки дурушт сари вақт бо истифода аз техникаву мошинолоти кишоварзӣ, ҷамъоварӣ ва барои 2 соли оянда захира карда мешавад. Салоиддини Неъмат барои барномаи таҳлилию иттилоотии 7 рӯзи Хатлон аз ноҳияи Данғара.